Шоирам ҳаст. Хуш омадӣ, хуш омадӣ, бародари азиз. Ташаккур зиёд. Ассалому алайкум, меҳмонони муҳтарам, қадамҳои шуморо хайрамақдам мекунам. Ин рафиқ баранда ҳамин Сороро таъриф кард, таъриф кард, ман дар ҳамун чет шиштагӣ будам, хестум, рақс кардам. Ман 30 сол рақс кардагӣ нестам. Ва агар ки Соро ё королеваи рақс инҷа боша, мо ҳам бачаҳои Калхузобод раққоса дорем ва ҳастем. Сороро ба дуэл даъват мекунем, агар ҳеҷ набошад. Гӯш кунед, ягон уясти хоксорона бошад. Ман зан дорам, кӯдак дорам, бо нашава ки ин ва ин ҷур шид. Манам омӯзгорам ҳастам, агар ки бихоҳам, марҳамат. Ва аз номи аҳли оилаамон, Сороҷон, бо хафа нашав, зудӣ. Баъдан.